Ассалому алейкум ба тамоми мардуми Тоҷикистон ва обуначиҳои каналам акаса созен. Имрӯз видеомон дахл дора ба ҳамун нафарое ки ана хеле зелёна книжка гирифтагиян. Свидетельство участника государственной программы по оказанию содействия добровольному переселению в Российскую Федерацию соотечественников, проживающих за рубежом. Хоб, шумо ҳами зелёнкара гирифта бошен агар анаку биен чихе парвоз кардан дар кораи ма шумо дамаша культурна мефаҳмонам то охира тамошо кунен иншааллоҳ бояд культурна фаҳмем. Мо омадем худора шукр Самара РВП монда споридем якним моҳдайна буромад штамша гирифтем анаку подача ба гражданство рафтесай насиб карда боша рӯзи душанбе иншааллоҳ мерем падават мекунем ва интизор мешем. Лек имрӯз гап мезанем дар бораи подачаи РВП. Хоб, кадом нафаре ки зелёна книжка дошта боша шумо да як варақчаи дига метиҳанд 7 пунктай ҳамура фаромӯш накунен ва гум накунен бо ягон ҷода то ки ӯ дар кор мешава пешай парвоз кардан. Хоб, анаку биёен кадом нафаре ки парвоз карданияй ма шумо да тавсия метиҳам билетора ҳатман Айуральский авиалиния гирем. Айуральский авиалиния. Настоящей справкой подтверждаем, что пассажир Назаров Джаулон действительно приобрел и воспользовался авиабилетом на рейс авиакомпании Уральской авиалинии. Хоб, Душанбе, Самара. Билета шумо мегирем барои чи ана хеле коғаз дар курай? Барои чи посадочный талона сохранит кардан дар курай? Ҳамаи и билет пулёра возврат мегардонанд по программе переселения ам хеле қоида астай ва положено подъемное. Заявители госпрограмма да 20 000 ва член семьи да 1000. Хоб, шумо пешай билет гирифтан бояд бигем ки мо по программе переселению парвоз карданем ва анами варақора шумо да уже метиҳанд ва ё медонанд в курсиянд. Ами варақора илтимос гум накунед барое ки билет пулётона возврат кардан наметонанд. Хоб, анаку биёен дальше мерем. Билетора ки гирифтен баъд анаму коғазе ки гуфтам 7 пунктай рост мерен ФМСи ки дар ам педини суд қарор дора ҳамуҷа огоҳ мекунен то ки мо парвоз кардестем ба фарқш не Самара, там Новосибирск, Екатеринбург, там Тамбов, Воронеж, кадом регионе ки хитон интихоб кардаген мегем то мо ҳамусу парвоз карданем РВП мона да ҳамуҷа карданем. Тамом ҳаму пунктоша пур мекунен ва ё имзо мемонам ба фикрам ва ба ҳазур парвоз мекунем. Хоб, анаку биёен дар бораи парвоз карда омадан фромадантон ва дальше чикор кардан дар курай дар бораи гап мезанем. Хоб, удачна парвоз карда фромаден анаку дальше мерем чикор бояд кард. Дар муддати 10 рӯз шумо бояд хона снимат карда регистратсия кунем. 3 моҳа временни регистратсия мешава ва ФМС омада зелёна книжкатона бояд активатсия кунем. БИ шумо падават кардан наметонен РВП да ва шуморо қабул намекунанд. Хоб, насчет регистрация, насчет активация гуфтем. Хоб, анаку биёен дальше мерем. Баъдай зелёнкара активация кардан шумо бояд паспортона перевод кунем. Кадоме ки да Самара боша, да Самара марҳамат ма адресоша метем Кировский рынок рӯпаруш апаи Фирӯза. Тамоми ҳуҷҷатҳои мора ҳамун перевод кардагиай. Я переводи паспорт 250 рублай ва физкультурнида мере нотариус да бо ҳами перевода заверид мекунем 500 рублай. Яъне як паспортмон меғалта 750 рубл. Баъде ки паспортона заверид кардем, агар шумо як кас бошен якта, агар фарз кардем шумо ду кас бошен зан шавҳар да як экземпляри перевод мекунем. Фарзандора дар кор нест. хоб, боз як бори дига мегум, агар шумо оила бошен зан шавҳар перевод мекунанд, фарзандода дар кор нест, баъд гражданство да вписад мекунем. мо ҳамхел кардем. хоб, дальше мерем. баъди перевод ва заверят кардан шумо меравен медкомиссия мегзарен. Медкомиссия айсейним то 4000 ай. Касек чихеле ки шинос ёва мақсад бикуна, шояд бепул метоне куне квотакайд, шояд метоне
3000, 3800, 3900, 4000, 4000 гиҷоида ки хитонда удобнае медкомиссиятона мегзарен муддати 3 рӯз ба фикрам тайёр мешава ва он медкомиссия дар кор мешава дар подачаи РВП. Хуб, анака дальше мерем. Баъд аз медкомиссия шумо бояд заявление о выдаче разрешения на временное проживание. Ана заявление бояд 2 экземпляри сари ҳар як нафарда бояд пур кунӣ. Фарз кардем шавҳараш худаш 2 экземпляр пур мекуна ва занам бояд 2 экземпляр пур куна. 4 варақ. И бланкора дар гиҷо мешава гирифтан ҳамун рӯзе ки шумо активация мекунен. Бесплатная консультация астай, пеши ҳамун меравен, мегин мода заявление выдача неми бланки РВП дар кора шумода метиян. А усша 2 дона метия, усша метоне копия кунен, бигирен. Хуб, заявление ра бехато пур мекунен, ҳастай одамое ки 1000 рубли пур мекунан, ҳастай да ҳамун ФМС худаш 3200 рубли пур мекунан. Агар хатоги ай тарафи онҳо шуд, худшон ислоҳ мекунан. А шумо метоне хитон пур кунен, леки хатогӣ шуд бармегардонан бо дигар рӯзда. Мо як бор хатогӣ кардем ва худмон пур кардем, худо ба шукр қабул кардан ва чӣ хеле ки меган лишни сум расход нашудак. По поводу пур кардани заявления отдельно видео хоҳем, ма сабт карда мепартом, чётка ясна карда пур шидагиай, иншоаллоҳ хатогӣ намешавад. Хуб, баъди заявлениеро пур кардан тамоми ҳуҷҷатотона тах мекунен. Тайёр ки шуд, сурата фаромӯш кардем, 3,5 ба 4,5 сурат 3 дона. Ҳай 4 дона мегиран па стандарт намо, як тиша мебре мемоне 3 дона сурати 3,5 ба 4,5 матовый, цветной. Хуб, тамоми ҳами ҳуҷҷатода мо копияи зелёной книжка дар кор мешава, копияи зелёной книжка дар кор мешава ҳатман. Ва госпошлинара вақти супориден ҳатман копияша карда гирен. Барои госпошлинара супоридан обратно суммира возврат кардан дар оянда дар кор мешава. Хуб, баъд фаромӯш накунен вақти паспортона перевод ки карден, вақти паспортона перевод карден, дар дурунаш бояд копияи лицевой боша, лицевой паспортона бояд копияш боша. Баъд вақти перелёт душанбе, допустим, Самара, аэропорта штампуш бояд боша ва агар ягон виза, ягон ҷо парвоз карда боша, иам бояд копия кунан ва ҳатман мигратсионка қати регистратсионный лист ҳатман да ҳамун копияи паспортон бояд боша, барои ки вақти нотариус заверят мекуна ҳамаш ина чӣ хеле ки айма омадагия перевод паспорта, копияи паспорт, РВП ва чизе ки ҳам дурунашда ҳаст, да ҳами дурун ҳамаша степлер кати мезана. И уже ҳуҷҷати ма барои гражданство рафтеса, айма шумода барои РВП гуфтам. Хуб, ҳамаи ҳуҷҷатотона ки таҳқиқ карден як бор дига анализ мекунем, мебинем ки ягон чиро фаромӯш накарда бошем. Як бори дигар бо ма мефаҳмонам. Якум регистратсия мекунем, баъди регистратсия мерен активация мекунем зелёной книжкатона, баъди активация мерен перевод паспорт мекунем, сразу заверит мекунем. Дар дуруни ҳамун перевод бояд пеш аз заверят кардан копияи паспортон бояд боша, қати мигратсионкаву регистрационный лист. Ҳамаша нотариус заверит мекуна, заявлениеро пур мекуне бехато, сурати 3,5 ба 4,5 3 дона матовый цветной, медкомиссия ва госпошлина. Госпошлинара ки меспорен, ҳамаша ҷамъ мекунен дар як папка, медроен, меспорен, иншоаллоҳ ҳамаш мебурояд. Агар дар ягон аризатон мақсад, ами аризатон дар ягон ҷошда хатогӣ ёфтан, ҳеҷ гап нестай, натарсен, паника сразу накунен, то што РВП-муна бармегардонан, РВП-муна мебуроя, ҳамаш гапай. Дар YouTube видео ҳам қакофтам, конкретни достоверни информация наёфтам. Хай бародаро ака ҳастан иҷада подсказка кардан, лек рости гап мо ҳамаша худмон даводав кардем ва анами видео достоверни видеоай, ягон ҷошда дурӯғ нестай ва ягон ҷошда ман худам бофтагӣ нестам. То што ки ман худам ҳамаша гузаштам,
ҳамаша споридим ва анами паспорти мада штампи задагӣ ба фикрам ки дурӯғ намега, печати сирхае. Агар ира ма намезадим, ма дили худам ҳар гапа мегуфтам, шумо метонистем ки бовар накунед. Ҳамхел аст. Хуб, вақте ки сипоридем ва ҳаракат кунем ки ҳамун хонае ки снимат кардестен ҳамун ҷа ҳатман зиндагонӣ кунем. мо ҳам хел буд. Мо ҷойре ки снимат мекардем, ҳамун ҷа мақсад регистратсиямон буд ва ҳаракат кунем, ягон нарушение накунем. Иншааллоҳ РВП-тон мебурояд. Ба ҳамин ма видеора ҷамъбаст карданем. Куҷоешда ки нофаҳмо шуд, метонем да WhatsApp ё Viber нависен, ба чени имкон, ба чени мефаҳмидагимон ёрдамтон метиҳем. РВП-ра ки гире насиб, подачаи гражданствада бо отдельно видео мешавад. ҳаракат мекунем ки чизе ҳаст, ҳамура бигем. Ай дили худмон ҳархе гапора набуфем. Бо чӣ услугое ҳастанд, мақсад одамое ки ёли мешаванд ки шояд дар бораи наи билето нофаҳмо шида бошанд, мисол хушрӯ фаҳмидагӣ набошанд. Дар бораи билет, дар бораи пули подъёмни, пули билетачхе баргардондан мешавад, дар бораи иё отдельно бо видео мекунам. Фақат шумо дар таги комментария бинависен дар мавзӯи нами переселенцо, там РВП, там гражданство, там насиб карда боша гражданствамона спорим буроя, баъд отдельно бо видео дар подача гражданство мешава. Лек айни ҳол уже тайёраи ҳуҷҷато метунам кунам. Лек шумо аввал анаи видеора тамошо карда, лайк, подписатсаву, поделитсаву дастгириш кунен, баъд отдельно бо видео мешаванд. Бо видео дар бораи услугоҳо мешаванд, переселенцо чӣ услугоҳо доранд, ай давлат чӣ ёрдам метавонанд гиранд, мақсад ҳамаш пунктош кати поэтапна мебурояд. Ба ҳамин дар паноҳи Аллоҳ бошем, сиҳат сарбаланд бошем. То выпускҳои нав ба нав дар канали Ҷавлон.